вақте ки шумо репости мара бо давлати Турсия диден пурсиден ки ин туҳфа барои ки аз тарафи ширкати Фаберлик на танҳо тамошои Турсия як гала падаркаҳое ки дами момент сезони драйви нав саршудагӣ барои ҳамаи мо шумо ва шахсоне ки тоза пайваст мешавад аз тарафи компания ҳатто дар хаёлум наистод ҳамаша навистам. Нигоҳ кунед, главный приз тамошо барои 2 нафар ба давлати Турсия, 5 дона смартфон, 1000 дона мультиварка, духи бьюти кафе 1000 дона, легендарный кислород наборш 500 дона, набор легендарный кислород увлажняющий крем 500 дона, чайник заварочный гунфу 100 дона, набор новогодний текстил 100 дона. Кадом мехоҳӣ условияҳоша ки чӣ кор кардан дар кор ки иштирокчии ин қадар розыгриши карвони компания шудан дар кор дар ватсапи ман бинависед, ҳамаша мефаҳмонамтона дар командаи худам дохилтон мекунам. Барои ҳаматон фақат муваффақият хоҳонам.